салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. духтарако ҳамакасасозин тенҷен видена ҳар рӯз видео кардисам видео намекунем гуфте ва чӣ гуфтаним духтаро ози ирӯз аввали видеода машмуда ва ана биби креми чира нишон метавонем чия номро ширкати атоми чӣ хел мешавад чанд сум амид 1200 сум ё 900 не 1200 рубл ба фикрам нигоҳ кунед духтаро дына мудуш аста 21-23 на 23 ами ранги кожаи мои беҳад духтаро зифаташ зурай ҳам барои маршина ҳам барои чиай нами тони рӯтонда хеле ки рӯтон боша ҳам хеле мешавад карочида нархш арзон беҳад экономичнее метавонед ки ай каталоги атоми бине дар ютуб бизане дар бораи инами биби креми атоми ай серияи абсолют маълумот гиред ширкати атомира ҳама маҳсулоташ беҳад суранд ин ранги ами крем пудраҳо дар рӯи шумо мешинад рӯзи дароз рӯтонҳои ялта раст мекунад ва духтарако ногуфта намонад ки дар ширкати атоми кор давом дорад ина медонед ма як қариб 2 сол меша ки кор мекунам да вале 2 сол нашидай дар ҳамин муддати кӯтоҳ бо вуҷуде ки кам аҳамият метам ки як гала маълумот пайдо кардам як гала чизои даркорӣ барои худам гирифтам ман мисол витамини с мехӯрам ҳар рӯз пробиотик ин чизо саломатида постоянно даркорам барои ҳамин вақте ки шумо ширкати атомида кор мекунед ҳам фоидаи пулӣ мебинед ҳам саломатитона хушрӯ нигоҳ медоред кор дар ширкати атомира ма уже миллион бор шумо дар гуфтагим духтаро хубиш чие ки регистратсия шиден аз шумо ягон чӣ намерава ягон кас пул намега ягон кас намега биё харид кун ана группҳои кории мо дар омӯзиш беҳад нағз мерава мо шуморо ёрдам мекунем як линиятона пеш мебарем дар муддати кӯтоҳ кӯшиш мекунем ки шумо званяда биброед ва ба наздики откритияи калон мешавад дар тоҷикистон баъди соли нав мешавад ин мо ҳаматарафа тайёрӣ дидестем дар ҳама шаҳру ноҳиё офисҳои атомӣ кушода мешавад ва шумо медонед ки маошҳои мо аз дигар ширкатҳо фарқ мекунад чунки хай кореяро маошаша ҳаматон медонем беҳад давлате ки мисол экономикаш зурай ва маошашам аз рӯи стандарти ҳамон корея мешавад да ширкати атоми дар тоҷикистон ҳам кушодаша маошашам хеле маошҳои калонай ана барои ҳамкорӣ духтарако рақамҳои рӯи экран бинависе ин рақамҳои худмонай рақамҳои администратормай менависе ҳама кора мефаҳмонадтона инами офис метавонед биёед суҳбат кунед катимон метавонед онлайн регистратсия шавед дӯстони азизи ман салом алейкум ирчанмай 24 рӯзи парчам духтаро ана мо рӯзи парчамда раҳмоналӣ билети концерта ахир харид ман гуфтам намерем скучния немерем мерем мега бобади вай манҷа занг зад бобади вай манҷашон қати вохӯрӣ дорем инӯз истироҳатай гуфтем ки истироҳат кунем ана кози соат 6 чандай мо концерт рафтестем ана хай бо ай концерт видеотон мекунам мебинем хеле концертай духтарако ирӯз ман зарурём нестам барои ки рӯз ман гуфтам ирӯз бояд ман истироҳат кунам вообще асабма дар ин пробкаҳо вайрон накунам да беҳад бисёрай пробка ами центр хайрат ки офиси мо наздик дар хонаи ма агар центрда мебуд чихел ки мо аввал пойтахта будем ишка либосора бине ана мана хаду либосо варзиш кардем дар мошин центрда мебуд точно ма инфаркт мештам ай дастаи асабоният саҳар рафтам хираҳо бандан ай тарафи корвон ман мебиём ку худи корвонда банд меши автоцентрда ба саховада ба миёд текстил да хонаё чанд биёмам текстил мерам барои мясное овар да уҷарс мешам бода цум хайрат ки ма дар кунҷи дунё хонамай ам кунҷи дунё офисмай дӯстони азиз омадем парковкада ҷо нест ма мегӯм концерт ки меояд бо ҳар я леди омадеста ки парковкада вообще ҷо нест мошин мондаҳони пишти здания монде ака рафтесе ма гуфтам ки чашо 20 мебироем ба ҳазур мерем як соат ҷои парковка гуфтем не метрои мешинем зе
دوستانم اومده است ما بریم به каждый бомжо برای که وقتی که بلیت خریسته بود уже якым этажда жона بود духтарумуз ҳам последний ряде мегум амнай ту ҷо наёфти ҳаминҷада билет харди и дер харид уҷа ҷо наёфта буд мега ҷои зурое ку оператору да пуштмон тун беҳад зур духтарумуз дом мисканам ҷо полностью ҳамҷа будам ҳама оқлон шогон нест на оператору да бақисто айча айди ҳайболуму ҳам мара мебинем ҳама мара намебинам барои ҳамин бахтиманат дам омадем истойки ҳамара мебинем соати 7 шавад 8 тамом шавад ягон 10 минути ба мо сабр кас бояд ӯзӣ мехестам Если вы готовы отправиться в путешествие по разным странам и получить истинное удовольствие, то под ваши бурные аплодисменты начинаем.
дӯстони азиз, майда омадем ту тарафи зилёниро иҷода ужин мекунем. Фарух ҳам мебия, манижарам, баъд мерем. Ана бисёриҳо гуфтам Фарух кӣ мешавад то на бачаи қайсин гулмай. Бо бисёриҳо наста шиноси манижа, не манижа қатиба ягон рабти зиёдати ғайри хештаборӣ надорад. Ва дӯстои азиз, як каси дига нависта ки ҳамин пулдор шуд дигаши царили чи. Не ман аввалам хеле будам. Наоборот ман нав бо моло вабастаистам. Хай рӯзки вечери хеле чи буд концерт ва буд хеле нарядный кардем худмона. А так ма постоянно духтаро омехта будам. Духтаро ки ай аввал мара тамошо мекунанд хушрӯ медонанд характер ма кору бор ма ҳама тарзи либоспӯшӣ умуман ҳама ҷиҳата барои ме пеши худам вывод накунем. Фаҳмидем? Духтаро омадам офис да 6 ва комментария гуфта будам ҷавоб медам. Як кас комментария нависта ки меган манижа қати очаш қаҳрия. Амин савол да ҷавоб дим. Ана манижа қати очаш ягон бор қаҳрӣ набуд. То ҷои ма медонам ягон бор ҷангам накардиян. Барои ки манижа худаш амун главаи семья, фаҳмидед, амун хонара худаш контрол мекуна, худаш таъмин мекуна ва мисол ягон ҷангу ҷанҷол нестед дар хонаи вай. ё очаи вай ҳама қазанаки навсай дунё чаппа шава, вай парво надорад. Духтаро то што манижа ози отдельно зиндагӣ мекуна, хай вай уже шу када кудак дора, баъд коруш постоянно центрда ки ҳастай, центрда квартира гирифт, беҳад қина аиҷа центр рафтан. Ман вақте ки пойтахта да центр доштаем офис, мада беҳад қин буд. Оз мо гипразем да офис дорем, мада осона администратор да қин. Хай бояд мада осон бошад. Барои ин манижа гуфт ки ҳа рӯз аиҷа ман дер мекунам, як гала реклама дора, барои центрда квартира гирифтага. Хайра ҳаматон медоне, хонашам ози тайёр шудиста. Оз бо бахлосай омада ки хонама фурӯшум, центрда хона харам. Хонаш у қадами цирк поён айда. Новостройка уж тамом шудагия. Калитоша бояд моҳи дига бигира. Ана нашуд қаҳрӣ не, точно қаҳрӣ нестан. Манҷа мерава, миёя, очаш да салон ози кор мекуна. Баъд бисёр вақт манҷа ҳамунҷа бо гудака мера очаш да метена бегаё ягонҷо мерем ку. Нами баъди концерт мо рафта будем чи? Рафта будем шишта будем ба ҳазур. Мисол кудака намешава ку постоянно қатид бари бароми постоянно очаш мисол чи мекуна? Очаш нигоҳ мекуна. То што видео вай да хонашон намекуна, акай ки келин доран, ана мисол акашта намефура, хай мумкин ки келин ягон кадро да бғалта, барои мич мо фикр мекунем ки вай хонашон неста. Постоянно да хонашон мерава мебия постоянно. Анам хеле духтаро саволотон да яхтаята магар дар видеои оянда бо ҷавоб дим. Як гала саволи дигар нашуди манижа дилпур бошед, қати очаш ҷанги нест, қати ягон кас ҷанги нест. Вай вообще манижа хеле характериш кам тарак чия ранги майда мумкин ҷанг на бо 5 минут пас ошти кунада. Хеле постоянно қаҳрӣ хеле нест. Дар хонаи вай разборам намешава. Барои ки манижаро хеле гуфтум главный ам хона. Гапи манижа да хона чӣ кор кардан, чӣ хел маърака гузарондан, даже масъалаи хонафурӯшӣ да мисол ҳамаша ё якҷоя маслиҳат мекунанда. Так што манижа 100% дар хонашон қати хонагиашон муносибатош нағза бе ташвиш бо ягон ҷанҷол шид. Ман худам шумо да видео мекунам, шумо ягон майда зик машавед ва ай ҳама асос ай пеши худтон ягон хулоса набурорен дар бораи одамое ки ай наздик намешиносешон. духтаро ҳаминҷа да ҳаматон қати хай мегум то видеоҳои оянда. Худо бигӯяд ки саҳар бо ма бихезм монтаж кунам видеои нав партон. Ҳама да